салом алейкум бачаҳо тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайр боша. мо имрӯз чормашинӣ омадем, адир омадем. Ина хе барф бориде, сай таи барф мемонем. Иншоаллоҳ ки ба хайр беша. нигоҳ ки тарафи ангори рӯшан сабсафед шидҳо. ҳамқа барфе заде, сай ки оқибатиш ба хайр боша, ки чӣ гап меша. ина харро чаро каресиям. мо омадем яду танёлчара шапидем. барф гирм бориде сай. ин сол ба фикри ман ки соли хана ки мебия. ҳама қайна монда ки чормағза чинем. ханакида дастом ях кара. иқад чормағз чиндом. мехамем мерем хона. чӣ мекунем дига дафтаи барф. чормағз чинда меша дига. ҳамқа барфе бориде сай ки барфи ката ката. нигак боз я ним саат пас замидо мутаассифона сабсафед меша. тамошо кунӣ, табиати зеборо тамошо кунӣ. ин марда ки хуб барф нагуфта чормағз чинди сай. даи таи ханаки хандакат мезана у чормағзи ту тара дига ханакита буровара наметавона. ин марда ки хуб хам бурем хона охи. нига кун намера. ина чихе кунӣ. барфе заде сай ки бовар кунӣ. неҷа даҳмаҳзо сиркшона ҳай намекунанд. даи таи барф қир нашаве ку сирки ҳасти. нигак сирка полни чаро кариса. хай дар паноҳи Аллоҳ бошед. худтона эҳтиёт кунед то видеои оянда. морам ай хафои кор набошем.